1 апрел бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтмони корхонаи ғанигардонии маъдани оҳани ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санги асос гузошта шуд. ин боз як қадами устувор ба сӯи рушди минбаъдаи соҳаи саноати маъдан, афзоиши иқтидори истеҳсолии кишвар ва содироти маҳсулоти ватанӣ мебошад. Зеро ин нахустин корхонаи ғанигардонии маъдан дар Тоҷикистон дар давраи соҳибистиқлолӣ хоҳад буд. Корхонаи мазкур ҷиҳати истихроҷ ва коркарди маъдани оҳану дигар маъданҳои ҳамроҳ ва истеҳсолу содироти маҳсулоти босифат аз он бунёд ва бо технологияҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мегардад. Танҳо захираи маъдани оҳан дар ин кон наздики 60 миллион тонна мебошад. корхона дар ду марҳила бунёд ёфта, марҳилаи аввали он то соли 2027 ва дуюмаш то соли 2031 ба кор дароварда мешавад. иқтидори лоиҳавии солонаи корхона истихроҷ ва коркарди 2,5 миллион тонна маъдан буда, аз он 1,1 миллион тонна консентранти истеҳсолӣ ба даст меояд. ҳаҷми маъдани оҳан дар хокаш 62-65%-ро ташкил медиҳад. аз ин кон ҳамчунин дигар маъданҳои сиёҳ ва рангаи ҳамроҳ истеҳсол хоҳад шуд. корхонаи мазкур на танҳо ивазкунандаи воридот аст, балки қисми зиёди маҳсулоташ ба содирот нигаронида шудааст. ҳоло дар корҳои сохтмонӣ 600 нафар мутахассиси маҳаллӣ ва хориҷӣ ба кор ҷалб шуда, пас аз ба кор даромадани марҳилаи аввали корхона 1200 нафар ва баъди пурра омода шудани корхона дар он беш аз 2000 нафар бо кори доимӣ ва моҳонаи хуб таъмин хоҳанд шуд. иттилоъ дода шуд, ки барои таъмини рафти сохтмон бо қумушағал ва бетон дар дохили корхона коргоҳи истеҳсоли чунин маҳсулот мавҷуд аст. барои таъмини фаъолияти мунтазами корхона, сохтмони инфраструктури зарурӣ, аз ҷумла хатти баландшиддати барқии 220 киловолта ба масофаи 14 километр, хатти об аз 17 километр ва 15 километр роҳи мошингард идома дорад. оянда ҳамчунин кашидани хатти алоҳидаи роҳи оҳан ба масофаи 30 километр дар назар дошта шудааст. ҳамчунин барои бинокорон хобгоҳ, ошхона ва дигар шароити зарурии корӣ фароҳам оварда шудааст. ҷиҳати иҷрои босамари корҳо аз ҷониби корхона зиёда аз 200 техникаву таҷҳизоти пуриқтидори калон харидорӣ шуда ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз ҷараёни корҳо дар корхона ба вазороти саноат ва технологияҳои нав, комбинати металлургии тоҷик ва дигар муассисаҳои масъул барои иҷрои саривақтии корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ва ҷиҳати то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ расонидани он супоришҳои мушаххас доданд.